Дар ҳаққи ма карден. Ака, додари худам ҳамон қадар накард, шумо карден. Ҳазор бор раҳмат мегӯм. Салом алейкум, бародарон ва хоҳарон гиромӣ. Умедворам, сиҳату саломатед, иншоалло. Бародарон ва хоҳарон, ки кӯмак кардем, лайк мондем, комментария кардем ва навора ба дигарро равон кардем, Алло ҷазои хайртон бта. Салом алейкум ба акай канали Таҷи Муслим. Салом алейкум, акаву додару, апа, хохаро. Ба ма шумо ёрдам кардед, 10 рубл, 100 рубл, 50 рубл, ҳазор бор раҳмат. Ман таслим гирифтам. Тошкент ба Саховат гуфтагӣ больница, ба клиника табобат гирифтанда. Бо насиб шава, видео када шумоҳода мепартом. Ҳазорон бор раҳмат шумоҳода. Мада кадагӣ ёрдамотонда ҳазор бор раҳмат. Розӣ шавен, кадаги хизматотонда розӣ шавен, акаву додару, апа, хухаро. Дар ҳаққи ма карден. Ака, додари худам ҳамон қадар накард, шумо карден. Ҳазор бор раҳмат мегӯм. То умри ман охиронша дуо мекунам дар ҳақтон. Ба акаи Таҷи Муслимдам ҳазор раҳмат. Мара бетараф намондак, дастгирӣ кардак. 259 118 рубл сум ҷамъ шид. Дар ҳаққам дуо кунед, манам сиҳат шида равам. Ҳазор бор раҳмат. Шумода миннатдории худма мерасонам тона. Ҳазорон бор раҳмат. Дӯстони азиз, ҳеҷ вақт фаромӯш накунед, ки ҳар як лайки шумо, комментария шумо ва навора ба дигарон равон кардани шумо сабаб мешавад, ки онҳое ки бемор ҳастанд, шифо меёбанд. Яъне мову шумо сабаб мешавем. Ба ҳамин хотир ҳама вақт паҳлӯи ҳамдигар бошем. Дар мусибате ки як шахсият мезанад, паҳлӯяш бошем. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, Алло ҷазои хайртон тия. Бениҳоят шод ҳастам, ки мисли шумо бародарон ва хоҳарон ҳастанд, ки кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Як бародар ё як хоҳар мушкилиш осон мешавад. Алло ҷазои хайртон та. Иншаалло, ки дар оянда кӯшиш мекунем, зиёдтар кӯмак расонем. Бо дуо бошем, дуоро дар ҳаққи мо низ фаромӯш накунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Шереметьево, вышка, добрый день, Икар 32, посадочка 24 лево. Азиз, салому алейкум. Авиакасса Проспект Мир. Чӣ хеле ки шумо дар сомонаҳои Таҷ Муслим тамошо мекунед, Инстаграм, Ютубда, мана ҳамин бародари мо аст, Шодиёр. Салому алейкум. Зангҳо чӣ хел аст? Муроҷиатҳои мардум бисёр аст, кам аст? Мардум аз чӣ шикоят мекунанд? Шикоят аз кассаҳое, ки бисёртар онлайн мефурӯшанд, баъд онҳо чор мекунанд мардума. Яъне ки нархҳоро 4-5 ҳазор мадам шикоят аста, 4-5 ҳазор рубл арзон мегӯянд, мардум саросима шуда мегиранд, баъд Баъд билетҳо аэропорт ба нест, дата иваз намешавад, вазурат надорад. Ин қадар коррӯзи бисёр шикоят шуда истодааст. Шикоят ҳамино ҳастанд. Аз дигар авиакассо. Тарифҳо ҳам ҳастанд, ки то шумо арзонтар нисбат дигар ҷо? Бале, хайр, худоро шукр, тарифҳо бисёранд, бо боварӣ, ҳама довольны. Ҳама розӣ, ҳама довольны. Худо нигаҳбон, дӯстои азиз. Мана ин буд кассаи Проспект Мир.